Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро 25 та тракторои фурӯшиян аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистонанд. Қимат арзон ҳама намудаш ҳаст. Бародаро ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Агар ягон хатогӣ дошта бошем, ҳатман дар комментария бинависед хатогии моро. Бародаро ягуташ солиш нависагӣ бида, ягуташ не бо наге ки солша бимон и чизора. Бародаро ҳамин соҳибаш ки чизе бига мо ҳамура мегирем мемонем. Солша роӣ кардагӣ нестанд. ҳатман видеонаворро ки то охир тамошо кунед, як дона лайка биҷиқева дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. Агар ягон хатогӣ дошта бошем, бахшиш бародаро. Пешакӣ аз ҳаматон бахшиш мепурсам. Худо нигаҳбонту. Видеоро то охир тамошо кунед. Курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. Бародаро трактор МТЗ 81 1987 сол баромадааст. Соли баромадааст 1987. Қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Срочно мега мефурӯшимаш. Трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. Нархаш 50 000 сомония. Касони харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Марҳамат, занг занед. Бародаро трактор МТЗ 82. Бародаро бахшиш солша навистагӣ нестак. Нархша 60 000 сомонӣ мега. Трактор қарор дорад дар ноҳияи Ашт. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Марҳамат, занг занед. Бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. Трактори 4 салаҳаи бародаро. Марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Трактор МТЗ 82 бародаро солиш навистагӣ нест. бахшиш 80 000 сомониш мега. Трактор қарор дорад дар ноҳияи Ашт. Трактор дар ҳолати хуб қарор дорад мега. нархаш 80 000 сомония. бо савдо карда мешавад. Трактор 4 салаҳаи бародаро. касоне ки харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. бародаро бахшиш солиш навистагӣ нест. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина бародаро трактор МТЗ 83 салаҳа қарор дорад дар ноҳияи Вахш. дар ҳолати хуб қарор дорад мега. ягон камбудӣ надорад. нархша 60 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. ина бародаро трактора бинед. 3 салаҳа. трактор хуба, ягон камбудӣ надорад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. трактор МТЗ 80 бародаро қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. дар ҳолати корӣ қарор дорад мега. пулукаш, мотораш садай, коробкаш садай мега. бо савдо мешавад. нархша 40 000 сомонӣ мега. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. трактор МТЗ 80 қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. трактор отличный состояние мега. трактор хуба, ягон камбудӣ надорад. 4 салаҳай. нархша 50 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касони харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина бародаро трактор МТЗ 80 қарор дорад дар Зафаробод, шаҳри ноҳияи Зафаробод. нархша 45 000 сомонӣ мега ки бо мега ба телефон кунетон бо гап мезанем. трактор ин хтон бинес состояниша чӣ хеле бародаро. хе 45 000 сомонӣ да ҳамин тари тракторатон метиҳам бародаро. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. трактор МТЗ 982 соли баромадаш 2020 бародаро. 4 салаҳай. қарор дорад дар Ҷалолдини Балхи Румӣ. ина бародаро нархша 255 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ 82 бародаро соли баромадаш нестак бародарош. бахшиш қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. трактор турбо бародаро. МТЗ турбо. нархша 120 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касони харидори, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. бародаро занг занед. трактор МТЗ 82 бародаро 95 000 сомониш мега ки бо мега савдо карда мешавад. 95000 сомонӣ. Касони харидори марҳамат занг занед. Тракторча нава ягон камбудӣ надорад.
бо савдоран мешидаст. 95000 бо савдоран мешидаст. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. трактор МТЗ 82 бародаро 4 салаҳай дар ҳолати хуб қарор дорад мегӯяд. нархша 6000 сомонӣ мегӯяд. касони харидоре марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби трактор гуфтагия ки ман худам мерасонам. ина бародаро сурати трактора худтон бинед. сураташ мақсад тракторча хуб аст. рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед. трактор срочно мега фурӯхта мешавад. МТЗ 82 3 салаҳай бародаро нархша 135000 сомонӣ мегӯяд. касони харидоре марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, 135000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. яван ид намедонам дар ҷои Тоҷикистон бародаро, дар ҳамун ҷо қарор дорад трактор яван. марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. 135000 сомонӣ нархи трактори 3 салаҳа. трактор МТЗ 81 бародаро соли баромадаш 2005 сол аст. қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён. нархша 106000 сомонӣ мега. айрасия овардагия бародаро, ҳамаш айхча, ягон камбудӣ надорад. мега илтимос беҳуда занг назанед. касоне ки харидоре, конкретне харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро худтон бинед трактор чӣ хел навай. 106000 сомониш мега. 4 салаҳа трактор. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактор дастрас кунед. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ 952 бародаро соли баромад 4 салаҳа. соли баромадаш 2013 сол аст. қарор дорад дар ноҳияи Мач. нархша 145000 сомонӣ мега. аз соати 7 то 18 вегаира кор менах. марҳамат, касоне ки харидоре бародаро занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. трактор МТЗ 82 бародаро МТЗ 81 аст. соли баромадаш 2012 сол аст. соҳибаш мега дар ҳолати хуб қарор дорад. нархша 135000 сомонӣ мега. бо савдо карда мега мешавад. касоне ки харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактор дастрас кунед. трактор нави хуб аст. трактор МТЗ 95 бародаро соли баромадаш 2011 сол аст. трактор дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад. ҳамаш садай гаранти қатъияи. нархша 175000 сомонӣ мега. трактор қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархша 175000 сомонӣ мега. ина бештар маълумот дар рӯи экран навистагия бародаро занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактор дастрас кунед. трактор 3 салаҳа аст. 4 салаҳа аст бародаро, бахшиш. 4 салаҳа мақсад касони харидоре, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бо гап куни қатъиями соҳиби трактор арзонан мешидаст. ина бародаро трактор МТЗ 80 қарор дорад дар шаҳри Туз. нархша 75000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. ина бародаро худтон бинед. ҳамин салои пеш камака листи шидагиян, қафо созан. 4 салаҳа аст. нархша 75000 сомонӣ мега. бо савдоран мешидаст. касоне ки харидоре бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат, занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро трактор МТЗ 82 қарор дорад дар шаҳри Исфара. 65000 сомониш мега. ҳамаш мега мақсад 60% аст. 100% фасон нест, 60% аст. нархша 65000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. трактор 4 салаҳа аст бародаро. 4 салаҳаи калоневод, мақсад миёна аст. ина худтон бинед. мотор ҳама чизош дар рӯи экран бинед бародаро. харидор ки бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бо савдоран мешидаст. ина бародаро плуг барои МТЗ қарор дорад дар шаҳри Зафаробод. нархша 5200 сомонӣ мега. плуг 1 моҳ кафолат
мақсади як моҳ гаранти қатъия бародаро. нархша 5200 сомонӣ мега бо савдо мешавад. касони харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин дастрас. ина бародаро трактор МТЗ 80 қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. 35000 сомонӣ мега. трактор созай документ дорад, фақат рулавои каломкаш ремонт мега тамом бародаро. дар ҳолати хуб мега қарор дорад. 24 соат дар алоқа боше мега. мақсад касоне ки харидоре рақамҳо ҳама вақт кор мекунад. нархша 35000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактор дастрас кунед бародаро. трактор 4 салаҳа ина хитон бинед. занг занед бо бештар маълумотро ҳамин соҳиби трактордор метияту бародаро. рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро. марҳамат занг занед. ина бародаро трактор МТЗ 80 қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. трактор МТЗ 80 балон ва аккумулятораш навай мега 100% кор мекуна. телешка ва дигар чизошам дорад бародаро. нархша 72000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. бо мега савдо мешавад. касоне ки харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. телешкаша бинед пури бор бародаро. шояд телешкашам битияту ина пахташонакам дорад бародаро. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг. бародаро трактор МТЗ 80 соли баромадаш 1995 солаи нав айрасия овардагия мега. нархша 120000 сомонӣ мега. трактор қарор дорад дар ноҳияи Ҷабор Расулов. 120000 сомонӣ нархи ҳамин трактор бародаро. бо савдоран мешидааст. 4 салаҳа трактори 4 салаҳа бародаро. касоне ки харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактор дастрас кунед. ин трактора бародаро хитон бинед дар сурат полни краска каги ҳамаш навай нав мега айрасия овардагия бародаро. мақсад пул дар коршай мефурӯшад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро трактор МТЗ 80 ки каҳдравакам дорад. нархша 45000 сомонӣ мега. қарор дорад дар ноҳияи дар шаҳри Конибодом. нархша 45000 сомонӣ мега бо 4 салаҳаи трактор бо савдоран мешидааст. занг занед. ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо. 0040 бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. трактор МТЗ 82 бародаро соли баромадаш 2019 солай. дар ҳолати хуб қарор дорад. чизе дорад харидори аниқ занг занад мега. ба ҳамаи чизаш фурӯхта мешавад. нархаш 185000 сомонӣ. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. 4 салаҳаи трактор занг занед бо савдо мешидааст. марҳамат занг занед бародаро. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина бародаро трактор МТЗ 80 рӯзи 10 октябр 2020 айрасия ба Тоҷикистон даромадагия нами ҳар сеяш сета трактори фурӯшӣ дора. ҳар сеша мефурӯша бародаро. касоне ки харидоре рақамҳо дар рӯи экрани шумо. якумгиша 55000 сомонӣ мега. хай дигариёша намедонам нархоша. хитон занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамон дастрас кунед. имо WhatsApp дорад бародаро. ина рақамҳо қарор дорад дар шаҳри Панҷакент. бо савдоран мешидааст. якумша 55000 сомонӣ мега. касони бародаро харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин тракторо дастрас кунед. рақамҳо дар рӯи экрани шумо.